Беҳтарин паҳлавон Абубакр паҳлавон ай ноҳияи Темурмалик, Кулобзавӣ ноҳияи Темурмалик, бародари мо Ҷумаҷонро писараш. Ҳарифию олбе сарте сарте. Мана ин меҳмон ай Ёвон, Темурмалик, Ёвон. Худо ҳастона қувват диҳад. Паҳлавони халатсафед Темурмалик, ин бачаак Ёвон. Худо ҳастона қувват диҳад. Ҳай баля. Ба хотири паҳлавонои Темурмалик бародари мо Ҷумаҷон якта маэстро. Комрудинҷон, ҳамин гудукор соли медоди ки ба ячи додан гиран. Гудукор андозе. Ҳай баля. Абубакр Темурмалик камзури Ёвони ҳам зурай. Нашед. Як балу, сарде. Ҳалол, ҳалол. Хуш ба ҳолат паҳлавони Темурмаликӣ. Хуш ба ҳолат Абубакр ноҳияи Темурмалик. Ҳалол, солим шубите. Ҳалол, ишам ҳалол. Сангуф сомон. Сангуф сомон. الحمد لله رب العالمين والآخرة للمتقين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جماعة المسلمين، همه شما را با این فرارسی گوشین ملی همه شما را تبریک و تهنیت میگم و شما عمری دراز و تنصیحتی از درگاه الله خواهانم و دعاگاه هستیم که خداوند این تنجی و آرامی وطن ما را تا روز قیامت پایدار بسازد و پیشوای ملت محترم جناب عالی را که با تشبث پیشوای ملت این کارها سر میزند و دعاگاه هستیم که خداوند در عمر و در زندگی و در کارهایش برکت بدهد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب برحمتك يا أرحم الراحمين. خوش به حالت اشون بابا. مهمانان، کلی مردمی بنانگی ناموسی تاجیکستانی یوان، хатлону Кулобу Бадахшону Зарафшону Ғарму Нижни Панҷу Тавилдара. Мана ҳамин бачаҳак Сангуф Сомон, чемпиони Азия, чемпиони ҷаҳон дар вазми худаш, дорандаи медали биринҷӣ. Мана бо рӯзи 1 июн дар чемпионати Азия иштирок мекунад бародари мо паҳлавонбачаи Ёвонӣ. Хушбаҳолот, шогирди устози муҳтарам Хушвахт Раҳимов, толори варзиши Иломҷон. Мана аз номи соҳибкорони банангу номуси деҳаи Даҳана Сомонҷон як баргаки сабз. Худо иқбол теета. Рӯзи 1 июн чемпионати Азия мери, Худо ҷои аввала бигирӣ, байрақи Тоҷикистоно бардорӣ, медали тилло Тоҷикистону Ёвонҷонду биёрӣ. Хуш ба ҳолат, Сомонҷон. И ғайри конкурс мана ҳарифту биёр, оли гӯштин бигир. Хуш омадед, меҳмон. Ба хотири Сомонҷон якта маэстро. Номус дар кор ки бачиши мурги хонум палвон. Яке пешики мегум, ҳамин шумо, додарҷоно, бародаро, бисёр палвон. гӯштин мегирад. Пешики ай ҳаматон узр. Ҳар балеа. Чӣ гап шид довало? Астило. Як ду се. Иди биё. Бародаро, мана дар майдон асли беҳтарин паҳлавони ноҳияи шаҳри нав, устози варзиш дар вазми худаш, меҳмон аз ноҳияи шаҳри нав. Меҳмонҷон, хуш омадӣ. Нури дида тоҷи сар, Мирали шаҳри нав, чемпиони Азия, чемпиони Тоҷикистон дар вазми худаш, Сангов Совон, ноҳияи Ёвон. Ресбова Кумрдинку, палвонои калонанд. Чӣ мемона ёда? Чемпионанд, палвонои тасодуфан нестанд. Ниҳоли и фарз дахл надорад. Ё оҳо. Дар номи ҳар диҳамиё якта қолин мана байнда бигире. Худоатон қувватия. Чемпиони Тоҷикистон, чемпиони Азия. Халат сурх. Эшон номошоно гавзан. Сомон Ёвон, Мирали шаҳри нав. Халат сурх, эзоравзи сиёҳ, Сомон Сангов. Халат кабуд, эроразои кабуд, Мирали ноҳияи шаҳри нав. Айнас якта қолин. Хуш ба ҳоли мардуми бананги номи шаҳри нав. Бобо Алимов, бародари мо, полковник Бобо Алимов, ҷиянаш, хуш омадӣ Бобо Алимов. Ёвон мегум ҳаdaa кохи сар ши. Пеши ки бира? Фаз. Зидиго пеш фаз биро. 1 2 3 4. Бахтиёрам Айовон, Бобо Алимов Ёвон, Бахтиёр Айовон. Стойки як зад астило, зад пеш вале, зидиги, тамом, таду ҷавоб. Стойки мегум баз миши. Ҳартон хун, ниё қасило нигоҳ шуд. Бобо Алимов Ёвон гирифтан. О, ай тарафи Заркмар ба биё, ай тарафи Заркмар биё, нам якум рият ҷо гирифти биё. Бародаро, анаки ҳечи муршиду овдур омад. Яке аз паҳлавонони беҳтарини ҷумҳурӣ, чемпиони Тоҷикистон, Суҳал, ноҳияи Ёвон, қишлоқи Даҳана, Зоир бародари мо, Зоир Гаира дод бачаш, ҳарифи ӯ меҳмон Амиршоҳ паҳлавон, шаҳри Душанбе. 100 сомон ай номи беҳтарин соҳибкори ҷумҳурӣ, ай ноҳияи Фаз, Фазлиддин бо тақаллуси Фаз, шери нар, Шараф паҳлавон, боз паҳлавону бародараш. 100 сомон ай номи Фаз. Худо бо як чи дига боз бе. Худоартона. Суҳайл Ёвон, Амиршоҳ Душанбе. Довари ҳар диҳамия устози варзиш. Кай довар? Доваро дур наре. Ҳоли бе бедовар нагире. Садиқов Амиршоҳ, любой линии эротики дам устози варзишай. Барои Амиршоҳ Сидиқов якта эротический маэстро. Доварони азиз, бо як бори дига холисанло дуо хоҳиш мекунем ки ай барои Худо доварӣ кунед ки кулли мухлисон шуморо раҳмат бигӯяд. Ягон гап пуштигирӣ накунед. Нашид Зоирҷон бачаро мурғи хонагӣ додан дар кор. Ҷавон Душанбе. Меҳмонам ай Душанбе. Ҳай бале. Алло. Алло. Зад. Фарҷоният барам. Тамом. Ғалтондиги. Бачат куҷо шуд ҷума? Темур Маликӣ. Басай. Қабул. Паҳлавони Темур Маликӣ ҷума. Басай бачат. Қабул, қабул. Хуш ба ҳолат меҳмон. Бародари мо ҷума. Маъруф ҷон аз Темур Малик, писари бародари мо Маҷид Сидой ҳамиҷа кулли меҳмонони Темур Маликӣ хуш омадед. Иззатов Хайрилло хуш омадед. Нури дида тоҷи сар. Нигоҳ кун. Мо ҳамун шуморо ҳам хонис довар мондагием нигоҳ кун. Кадом чешид ё суолуш дар кали ҳар ду зонаи ҳозир ҳастанд. Бародари мо